ассалому алайкум муҳоҷирони меҳнатие ки дар Федератсияи Россия қарор доред. Хоҳиш месозам ҳамватанони азиз, як муддати муайян худатона нигоҳ кунед, то аз зери коса нимкоса гирифта шуданаш, то ҳақиқат муайян гардиданаш ҳамагона худатона ҳифз созед. Зеро аз ҳар як гӯшаи канори ҳамин Федератсияи Россия видеороҳӣ мекунанд ки ягон видеош қобили қабул нест. мебинем ки тӯда шаҳрвандони моро аз кор берун карда истодиянд, даже зада истодиянд, дигар. хоҳиш месозам аз якояки шумо худатона як муддати муайян эҳтиёт созед. хайр дигар чӣ илоҷ астай то як ҳамин масъала роҳи ҳалли худашро пайдо кардана, дигар чӣ кор мекунем? хуб, саломатӣ чизи асосӣ аст. ҳифз кардани саломатӣ ба дасти ҳар яки мову шумо ҳаст. худо нигаҳбонтон бошад. худатона нигоҳ кунед.